ассалому алайкум дӯстони азизам, касач хелен созен хубен, саломатиятон хубай, вақтотон хушай. Имрӯз 12 майи 2023 1000 рубли урусӣ баробар ба 140 сомонӣ. дӯстони азиз, дар имрӯза видео яда мошини арзона гап мезанем. Яда бародар ана модароӣ кардам, гуфтанд ки срочно бояд амёро реклама кунен. Бардури аз барои амвози мо срочно амвора реклама мекунем, бо диққат гӯш кунен. Мошини Hyundai ана Starex ва як Opel хетчбек бардури азиз, хетчбеки ана соли 97 май ҳамира гап мезанам. Хоҳиш мекунам лайкҳоро бижохен, касе дар канали мо меҳмонем подписатсия кунен. Агар ягон чи фурӯшӣ дошта бошед, дар ҳамин рақамҳои WhatsApp рӯй кунем бардури азиз, мо рекламаш мекунем. Ана ки мерим устуста. Салому алейкум бародаро, апа хӯрам ками мадури телефони бақват гирифтаги бародаро. Бародарои ғариб, агар шумо бихарин даставка ашотимо лабоҷо бародаро бепула YouTube да бародаро телефон чиз дорем, YouTube да бародаро канал дорум. Телефон тиҷе да YouTube бизанем бародаро, канал дорум, подписатсия кунем, лайкҳоро бизанем бародаро. Ай пеш бием бародаро, алиши болуштум, ай пеш гам мезанем. Кадоме ки бародаро мехарин лабоҷо даставка бесплат на лабоҷ 28 шаҳр на вилоят хатм ашотимо бародаро, даставка бепула бародаро. 4-5 нам карта дорим бародаро, лайкҳоро бизанем, видеои нав мекунем шумо дамя. Номеремон 907 89 18 18 бародаро. 300 сом мехари, 400 сом мехари, лабоҷ телефон бародаро дорим. Лайкҳоро бизанем, видеои нав мекунем бародаро шумо дамя. Бародарои ки кадои мақсад TikTok дорин, YouTube надорин, YouTube да телефон тиҷе биза, YouTube да бародаро канал дорум. Да YouTube телефон тиҷе, YouTube да телефон тиҷе тоҷиқа бизанем бародаро, тоҷиқа бизанем, YouTube дам канал дорум. Телефони арзон семози кредит метем бе фоиз метем бародаро. Лайк шапак не. Тоҷик боши лайк бизара, телефон бишкана пешакастмо телефон хариби бардар. Дар пана ихда боши. шерои нар мегзарем ба 1 миллион имрӯза. Хоҳиш мекунам як дона лайкира бижихен дӯстони азиз. касе ки тамошо кардеса ҳамин лайк да пештона бижихен ва навора то охирша гӯш кунем бардури азиз. дӯстони азиз, мошини фурӯшии Opel хетчбек соли баромадаш 1997 солай, сӯзишвориш бензини холӣ, мақсад газ надошта, фақат бензини холӣ. Объем моториш 1.6 литра, коробкаш механик, ҳуҷҷат тонировка дора мега. чашкиёш умуман варид надошта бардури азиз, 4 та баллонаш 90%, мошин такси задагӣ нест, такси намегарда мега. срочни сумон дар корай, нарша бардури азизам 43000 сомон мега. камтар арзон мешава бардури азиз. соҳиби мошин гуфтагие ки мошин умуман расход надора, мақсад тонировка, ҳуҷҷат ҳама чӣ дошта, баллонош нав, 43000 сомон камтар арзон мешидай. номерои телефонаш WhatsApp дора, занг зада маслиҳат кунед. дӯстони азиз, мегзарем ба 2 миллион имрӯза. як мошини Hyundai Starex рӯй кардаган бардури азиз. касе мухлиси Hyundai Starex-ен лайка бижихен. мошини фурӯшии ана Hyundai Starex соли баромадаш 2000, сӯзишвориш дизел, моториш 1.8, коробкаш 100%, ҳолатш мега миёнай, ана 1 моҳ ё 2 моҳи дига ҳуҷҷат дошта, баллонош 90%, хадавои соза бардури азиз. адрес сентри ноҳияи Ҷиликулда қарор дора. нарша бардури азизам 20000 сомон мега. ана срочни бояд бифурӯшем, Россия рафтисе мега бардури азиз. ана алиш намешава, фақат мега харидор бошем, 20000 сомон мегемаш, арзон мекунем бо бардури азиз. касе да марҳамат бардури азиз Hyundai Starex дар корай, занг зада маслиҳат кунен. беҳтарин нархай, ин номерош бардури азиз кор мекуна, 20000 сомон дар ноҳияи Ҷиликулай. занг зада маслиҳат кунен. дӯстони азиз, ебад навори мошинҳои фурӯшии имрӯза аст, ки ҷое ки мошинҳои арзон рӯй кардан бардури азиз, яъне ки аст, ки ҷое ки мошини хетчбек аст, ки ҷое ки Hyundai Starex рӯй кардан, ҳаракат кардам барои шуморо нарх навоша гуфтам, фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. хая ки маъқул шид нашид барои дастгирӣ кардани канали Саудо ТВ. дӯстони азиз, амоят дона лайки бепала бижиқен, лайк да пештона бардури азиз. ана дар ин канал мошинҳои арзон бисёр мешава, барои он бардури азиз хоҳиш мекунам лайка бижиқен, лайк да пештонай ва касе дар канали мо меҳмонен, ин боло да бардури азиз кнопкаи подписатсия унамура бижиқен ва вақти ман мисол мошини арзон дар ҳамин канал модам, сразу шумо бо хабар мешавед, медроен 1 мин шида мехаренеш. барои он бардури азиз лайк, подписатсияро фаромӯш накунед. ягон чи фурӯшӣ дошта бошед, дар ҳамин номерои WhatsApp ма рӯй кунед, ман рекламаш мекунам. раҳмат барои дастгиритон.